вақте он расид ки ҳудуди он чизеро ки бо смартфонҳо имконпазир аст, бо тамкили камераи азим, процессори A16 Bionic ва навовариҳои афсонавӣ бо экрани қаблан дидашуда пеш барем. ин iPhone 14 Pro аст. Дисплейаш экрани ҳамеша фаъол абои телефони шуморо дар ҳолати қулф бе масрафи қувваи иловавӣ тира мекунад ва маълумотҳоро дар як нигоҳ дастрас мекунад. мо як навоварии махсусеро пешниҳод мекунем ки ҷаҳони сахтафзорро муттаҳид мекунад ва дар байни онҳо як ҷазираи динамикӣ мебошад. ин ҷои интерактивӣ барои паёмҳои системавӣ, огоҳиҳо ва ҳама намуди фаъолиятҳо ки вобаста ба контекст бемалол тағйир меёбад. роҳи комилан нави муошират бо iPhone. дар бораи сурат, шумо ҳоло ба системаи таъсирбахштарин камераи iPhone ки то ҳол офарида шудааст менигаред. камераи асосии iPhone 14 Pro як матритсаи 48 мегапиксела бо технологияи 4 пиксела барои тафсилоти афсонавӣ мебошад. ҳар як аксро ин матритсаи нав аз ҳар вақта 4 маротиба бештар маълумот мегирад. хайр аз он, процессори A16 Bionic як муҳаррики нави фотоникиро истифода мебарад ки ҳар як пикселро таҳлил ва такмил медиҳад ва ба сатҳи бениҳоят тафсилот ва возеҳӣ мерасонад. анакнун суратгирони касбӣ имкон пайдо мекунанд ки бо қарори 48 мегапиксел бидуни фишурдани хом аксбардорӣ кунанд. дар бораи видео, iPhone аллакай медонад ки чӣ тавр дар формати визити, слот ва долви кор кунад. iPhone 14 бошад, боз ҳам бештар хоҳад рафт. таъсири кинематографӣ барои онҳое ки видеои эҷодӣ бо қобилиятҳои сабти дар 4K дар 24 кадр дар як сония сабт мекунад, муфидтар мебошад. iPhone 14 Pro дастрасиро ба ҳар касе мефишурад ки ҳатто бо технологияи касбӣ ғайриимкон аст. шумо метавонед ҳар рӯз ба iPhone такя кунед ва ҳоло он метавонад ҳатто дар ҳолати фавқулода кӯмак кунад. алоқаи таъҷилӣ бо воситаи спутник. бори аввал iPhone 14 Pro метавонад тавассути моҳбарҳо дар ҳолати хатарнок паём интиқол диҳад ва ба шумо имкон медиҳад ки интиқоли муҳимро ҳангоми мавҷуд набудани алоқаи мобилӣ ва Wi-Fi имкон пазир диҳад. муайян кардани садамаи мошин. бо истифода аз гироскопи баландсифат, суратбахшандаи дақиқ, iPhone 14 Pro метавонад муайян кунад ки мошини шумо дар садама дучор шудааст ва ба таври худкор ба хадамоти таъҷилӣ занг занад. A16 Bionic Super бо 16000 миллиард транзисторҳо пурқувват шудааст. A16 Bionic бо суръаттарин процессори смартфон дар бозор аст ва маҷмӯи бузургтарин навовариҳои профессионалӣ то имрӯз муттаҳид мекунад. iPhone 14 Pro ҳадди имкон берун хоҳад рафт.